ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин нокаутежӣ қарор доред. ҳамаи меҳнатҳои мо баҳри шумо аст. аз ҳамин хотир лайкаша тақади занед, то ки нокаут шавад. мо боша дар бораи реаксияҳои ҷангуарон ва президенти UFC дар набарди Нурулло гап мезанем. Лайка нокаут карден? Ҳо брат! ҷанговари вазни нимиёна Ҳамза Чимаев оиди муҳорибаи Нурулло Алиев. Табрик мекунам бародарам. Зарух Адашев ба пеш. Муҳаммад Наимов мошаалло. рақиби Нурулло Рафаэл табрик мекунам. Худо нигаҳбонат бошад. Магомед Исмаилов табрикоти ман додарҷон. ту шери майдон. поятро аз газ нагир, чуқуртар зер кун. Майрбек Тайсумов табрик мекунам бародар. Марина Махнаткина аз Сидқи дил табрик мекунам. ба пеш. Мераб Двалишвили табрик мекунам бародар. Президенти UFC Дана Вайт. зур аст вақте ки ин гуна ҷангҳо мешаванд. ин гуна ҷангуарон ба Лас Вегас меоянд ва набард мекунанд. онҳо аз давлатҳои Осиё ва Аврупо меоянд вақте ки ин гуна ҳодисаҳо рух медиҳанд. ман хурсанд мешавам. намедонам дигар чӣ гӯям. дар шабакаҳои иҷтимоӣ хеле хуб аст дидани чунин комментарияҳо. вақте ки онҳо бо ғалаба ба хона бармегарданд, ин беҳтарин ҳиссиёт аст. албатта шахсан ман худам бо суханони Дана Вайт розӣ ҳастам. шахсан худи Дана Вайт аз дастгирӣ ва мухлисӣ кардани тоҷикон дар ҳайрат афтодааст. ӯ аз хурсандӣ навори дар майдон мухлисӣ кардани Нуруллоро дар саҳифаи расмии Инстаграмаш гузошт. ҳамчунин Нурулло Алиев дар саҳифаи расмии Твиттер ба Дана Вайт чунин ҷавоб гардонд: ба намоиши ман хушомадӣ бародар. албатта ин саҳна барои мо тоҷикон дар таърих хоҳад монд, зеро аввалин ғалабаи тоҷик дар UFC буд. ташаккур ки бо мо ҳамроҳ ҳастед. ҳама заҳматҳои мо баҳри шумост дӯстон. пайгири хабарҳои нокаутижӣ бошед. то видеоролики навбатӣ, хайр.